намояндагии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия ба шаҳрвандони Тоҷикистон, ки дар муассисаҳои таҳсилоти миёна, миёнаи касбӣ, олӣ, баъди дипломӣ ва муассисаҳои илмӣ тадқиқотии Россия таҳсил мекунанд, хотиррасон намуд, ки риояи қонунгузории муҳоҷиратии кишвари иқомат ҳатмӣ мебошад. тибқи иттилои Вазорати корҳои дохилии Россия, тамдиди муҳлати будубоши донишҷӯёни хориҷӣ вобаста ба таҳсил яке аз аҳдадориҳои муассисаҳои таълимӣ буда, маъмурият вазифадор аст на дертар аз 20 рӯз пеш аз анҷоми муҳлати будубош бо мақомоти минтақавии ВКД муроҷиат намояд. ҳамзамон шаҳрвандони Тоҷикистон бояд баъди гузаштани 90 рӯз аз лаҳзаи воридшавӣ ба Россия бо мактуби расмии муассисаи таълимӣ корти муҳоҷиратии худро тамдид кунанд. ин талабот ба донишҷӯён, экспедитсияҳои илмӣ, инчунин унвонҷӯён ва докторантон низ дахл дорад.